ҳамада салом алайкум подписчикони азиз, тамошобинони муҳтарам. Имрӯз дар деҳаи мо як ободиш деста иншоалло дар мазористоне ки дестем. Инҷа мазористон ай. Мо дар мазористон ҳамин лестница рост кардестем. Иншоалло ина мардум омада ҳама ҳашар кардеста намиҷа ҳама омадагиҳо дар раҳмати калон. Мақсад вақти хушуна ҷидо кардан кори хайра иншоалло савоб мегиранд. Худованд ҳамаи амё розӣ шавад. ҳамвақт барои ватаншу, барои деҳашу, барои хонашу хизмат кунад. Вақте мо обод накунем ки мекунад? Бояд ҳар як аз худаш ободи ай хуна сар мешавад мега. Вақте хуна обод шид, деҳа обод мешавад ва ватан обод мешавад. Барои ҳамо кадиме тамошо кестен, лайкора бижиқен, иншоалло навгари ай деҳаи Димитров оли дар пешай мешавад иншоалло. Главне дастгирӣ боша, пешравӣ ай мо шидан мегирад. Лайкора ҷиқидан бигиред. Ина бародарои мо ҳама урра кор кестанд. Вақт ман кор кунам бо нагам кор намекунам. Bana bunu yapma. Ya buna bir patik. Mana sirgacha buni kameraga olyapti. Bugun hashar. İnşallah mana odamlarimizni hammasi bugun mana xizmatda, mana qabristonga qancha xizmat qilsa Alloh taolo hamd sanolar aytagan, savoblar yozagan nomay amalga. Mana bugun shu kunlar yetib keldi. İnşallah mana yaqinda ro'za kelyapti. İnşallah hammamiz shu ro'za oylarga yetsin. Mana safarda yurgan ukalarimiz, jiyalarimiz, singil nevaralarimizni hammalarining umrlari uzoq bo'lsin. Mana bugun Fardil hoji mana shu nimaga hissa qo'shyapti. Inshaalloh nimaiki niyat qilmasa Alloh niyatlariga yetsin. Amin. Alloh taolo hamisha tan joni sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin, nevarlar baxtiga sog' omon bo'lsin. Allohu akbar.